Ассалому алейкум бардоро ва подписчикои канали Топ Мошино. Ҳама каса созани хубе зинда ва сарбаланд бошен. Хуш омадем ба канали мо ва шумо Топ Мошино. Бардоро мақсадқа кадом медурад ромадан барба фақат шумо як дуне лайк кунед, зангулачаи канала давсемонед то ҳар як навори мои партон шумо хабардор шем. Бардоро мисли дар вақта мо дар хизмат шумо қарор дорем мошинбозори шаҳри Ҳисор даем бардоро. Ирӯз 10 октябр. Рости намедонам нарх навои мошин гарини бад қимат и ҳафта нисбати ай у ҳафтаи омадагим и ҳафта бениҳоят нарх наво гарини қимата не ки мо старатса кадем мошинои ҳами гуфти гапо нархи арзандаша ҷидо када гуфти гапо пешкаш шумо кадем пешкаш мекунем тамошо кунем. Фақат шумо чӣ кор кунед лайкора бизанед кадоми дар чӣ намуд мошин мақбул дар комментария бинависед. Бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо старт бозии бурнок рафтеста ки миқдори чиптош бениҳоят кам буд и то камуш монда. Пага шава бояд финал шава бениҳоят чипто кунда илтимос бодроин я дастгири чай дига кунед. Инами навор тай ҳичи нагира ба камиш 5000 одам тамошо мекуна 5000 не 300-400 нафари шумо ядонаи чипта бихарем басай. Миқдори чипто обши 360 чанд донаи дига мондагия ба ҳисоба ки барои ҳами бардаро я дастгирӣ кунем пага шава финала бигзаронем. Бо нашава мақсад дастгириё сис шава бо пагаи дигаш кунем финала. Ба ҳамин хотир дар нонтон садқа старатса кунед кадоме 30 дона чипта харидорӣ мекуна ошаваша фарқ надора конверти пулӣ мезана мошин мезана 17 промакса биё айда сидо даракат қабул куна. Ба ҳамин хотир гапа зиёд намекунем зинда ва сарбаланд бошем рафтем навори мошинбозора то охира тамошо мекунем. Марамат бардаро боз як опел бечкаи навбатӣ прастоя ка прастои абионикадаги нархи дастрас биё хай хейра ки чапана бигарден ку атсекои қафоша бинед самбу фердошта и газои чи яка ай дига мошине марамат олати қафош нозада хай баъзе деталош бардаро краска талабай бампер пеш бампер қафо краска мешава бардаро қатъия аркаю пара боз як нархи дастрас мемонем. биё ҳуи кадам ги капочон я салоноша нишон тем ира чапана сиёнка кадем бо арка хай хулас мошинаи кордор бардаро биёед пеш савдо кунед арзон кунед бо мотори объёмни дошта 1.6 чашко варид нест фартуки пеш нозада наш боша бардаро чанса 25000 ака мешидаги ша хай биёем бо пеша чақчақи соз кунед яки гуфти гапо суми нах тамида бо яки арзон мекуна рақамо табуг ака 971 97 67 марама рақамо зери 90 алоқада бурем. Марамат бардаро боз як хечбеки гарени арзон соз 95 сол тайровка ҳуҷҷатош чанд хай 6 мо тайровка ҳуҷҷат утил доште бача агар тайровкаша дар ин нарх ҳисоб кунед хечбек 15000 меғалта. Марамат як ҳолати қафош марамат як ҳолати ҳана салонша мебинем е багажша мебинем бардаро и бо багажи ҳуй намеша старсо беша марамат атсекои қафо неки чашкош гарени тоза дай бардаро зур дай ай мошин чӣ дора кузов дора чашка дора мотор коробка дига тамом и внешка бугӯй ами ясн инсон вложитш мекунӣ дига ба хайр мешава. Салоне ки 95 тоза дай бардаро марамат ҳолати салон коробка механик биё таваҷҷоҳ капоч ойку и капоч ба фикрам ҳуй айн болоам тро шабкаш биё айн боло бикаш ҳуй меша капоч биё абиё мотор 1.6 тимболи модули да зур марамат ҳолати фартуки пеш ханҷаш кам тарак фартуки барду дайдаге ба хайр страшни нест чашко варид нест нарх боша бардаро 26000 сомон срочни кадом успетна ошана пушака рақамо табугака 907 чанд 06 6166 марама рақамо зери 90 занзани алоқада бурем. Мардам данонтон садқайна бояд ҳай дига Mercedes 111 фақат шумо шароина лайкора бизанед дига тамом бинависен чӣ намуд мошин мақбул дар комментария ки мошинои нархҳои дерски мепартоем бардаро хулас дискачҳои рогатка бардаро стили AMG пакет иша мордаш AMG пакет соли чанда яка 2006 сол рестайлинги тоза 4 даш безключевой доступ 4 ана груштела бамперо ишам партроника 1 сола ҳуҷҷат утилизатсия е бача чид мефура иш бо гарени нархи карточка опиёз дари қафо электропакет салон кожни салона чихолои накидка дора бо панорама ҳам дора бардаро марамат ҳолати ин тараф 4 дар электроска меколиф ди тарафа мултирул коробкаш боша автомат абагрев сидани бардаро климат контрол абиё мотор 55 айшама абиё мотор 55 бардаро нарх боша бардаро 60 чанд ҳазор 63000 сомон боз муомила мешава кадом успет куна ошава
рақамҳои яка зери навордаи занг занен алоқа дабрӯи. Ассалому алайкум бардаро подписчикои канали мо Топ Мошино ҳама каса созани хубен. Ма ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгирии беҳтарин, то ки ба дастгирии шумо мо рӯзи финала аниқ кардем, яъне рӯзи бозира аниқ кардем. соатҳои 8 ба Москва, 10 шави худмон прамои эфир мешавад ки зиёда ай 5 канал эфир мегзаронум бардаро. 10,000 одам тамошобин мешавад бардаро. Кадоме бардаро чипта харидорӣ кардагӣ нестем, бидроин ина финала мондум чиптаотона харидорӣ кунен. Рақамҳое ки дидестен 556 сета 20 осонака салом бинавис чекта партоти иштирокчии бозӣ моша. Чӣ хеле ки ҳар шама эфир сар метавм, бисёри бародаро хоҳиш кардан дар эфир ки нависондан ҳами айфонҳоро ҳуи ки на кадом ба кадом хотир медонен. Ҳами любой чизи нава кайфиятш да че пломбашан хе да пешиш ҳуй мекунӣ, мети уже худашку дига хел меша. Ашфшениё гарени бад меша, шери нар да номи садқа нигоҳ наки эсбес наки чека парто миқдори чипто уже медонен чандташ монда 380 чанда ба ҳисобакӣ мондаги ба ҳамин хотир ятакай дига мекунем, рӯзи финалаш дад мекунем. насиб боша дар тақдири насиби шербача ине миай миёй мебариша хеле хандида шахсан худам заправкаш мекунам мебарам дар дари хонат мемонам. бисёри бародаро айфон хоҳиш кардан нестан, ягон аксиячои биқаги ака ду намуди аксия мемонам. 30 дона чипта кадоме харидорӣ мекуна бародаро фарқ надора, конверти пулӣ мезана, мошинои мара мезана, болош да 17 Pro Max инем хеле пачка пломба айма қабул мекуна. бо деюм аксиямон чия бардаро кадоме 100 дона чипта харидорӣ мекуна, 100 дона призиш медонед чия дадри лататрон ҳам бозӣ мекуна 100 дона чипташ болои и iPhone 17 Pro Max туҳфа карда мешава. фарқ надора 100 донара ҳамин рӯз ки гирифтӣ метавонӣ ҳамин рӯз биёи айфон айма қабул кунӣ. шери нар и хали састав миқдори чиптои 2999 дона қати ҳичка намемона нестай и набуд. насиб боша рӯзи финал ҳамата интизорум бардаро кадоме чипта дорен надорен рақамҳои ватсапи мо осонакай гудака бугуже азёд мекуна 556 3 дона 20. ҳаматон дар бурдборӣ хоҳонум бардаро зиндаву сарбаланд бошен, лайкоран хе гум мезанем. марҳамат бардаро бачаҳо каролади хоҳиш кардан сборкаи Европа. Европа худш медонем бардаро ҳам тоза меша, кам гаштагӣ меша. амива телфар солна уҷа дора у тил дора кансанеч кор мекуна. Кансанечаш як диска калпак. марҳамат ҳолати хафош, марҳамат ҳолати тараф. як ҳолати салончаш ҳам мебинем. дар қафо ручной, марҳамат ҳолати салон, потолокш тоза. 4 дари пеш электрон ёш сухтаги краска кунен мешава. коробка механик бардаро сборкаи Европа. танаш краска талаб нест. биё капочави кака. объем мотор 1.6 аён. объем мотор 1.6 бардаро марҳамат ҳолати фартуки пешам нозада. нарш боша бардаро 77000 сомон боз муомила мешавад. нархи даста аст. рақамота бугу ака 24 44 34 марҳамат рақамо зер навода занг зани алоқа дабрӯем. марҳамат бардаро боз як Opel Astra-G хечбек мотори инжектор хати солиш 2003 комплектация Enjoy. бардаро мошин хати ёмнасин аст, светш бад нест, танаш шак краска талаб нест, 4 диска балон ягла хилаб. ай ҳама дами зури ами Astra-G Enjoy мешава бардаро. марҳамат як ҳолати ҳана қафош ҳам мебинем. марҳамат атсекои қафош, марҳамат ҳолати тараф қафош нозада. номерошам падаркаи бардаро, марҳамат ҳолати тараф. як ҳолати салонш ҳам мебинем. дар қафо ручной, марҳамат ҳолати салон, потолокш тоза. ду дари пеш электро, регировка бакаҳои ду тарафа мултирул, кавкашуша, механик, кондитсионердор, шток прибори колесодор. биё капочави кака. объем мотори 1.6 инжектор бардаро, марҳамат ҳолати фартуки пеш, чашко варид нест. бахш акаҷона тараф.
наш боша бардора 68000 сомон боз муомила мешава. Рақаму табугака 988 978 79 79 29 88 марама рақамо зер навода занг зане алуқада буред. Марамат бардаро боз як Opel Astra-J навбати 2002 сол свети кристалл дискачои соткагӣ бардаро танашша краска талаб нест. Мошинака таъриф кардан ки бениҳоят тоза хай бардаро бисёр Astra-J караман хоҳиш кардаина марҳама мо суханура дар замин намондем. Марамат ҳолати қафош аз як ҳолати багаж мебинем ку чихела отсекои қафо пломбои заводской ҳама радноӣ ҷош дай мошин 2002 тоза буда. Як ҳолати самашане ки тагои падкрилни крилнош ганда тоза буда. Бо айдрануи мешава ёки маҳкама. И ба хайра. Салоне ки не ки мошин дрон-берон бардаро гарени баъд мошин зинда худаш мега гап задеста гуфти гапо. Ду дар пеш электропакет регировка ба ой климат контрол дора бо майтафони оригиналие бошаи. Коробка боша механик. Бия ка капочак шо. Бия капочои кака. Марамаз як ҳолати мотор шама бинем бардаро. Абио мотор перевал хиркнак 1.16 км пачка фолат фартуки пештоза стойкои ланҷруно задагӣ нест бардаро чашкон кафидагӣ вари нест кузуфи мошин тоза идеалим. Наш боша бардаро 70000 сомон боз муомила мешава. Рақамо табугака 989 0404 05 марама 95 охири шо марама рақамо зер навода занг зани алуқада буред.